мавлуда ҳамагӣ 13 сол дошта бо мушкилӣ роҳ мерафт ва бо дастон ҳаракат мекард. бо кӯмаки як табиб ва ҷарроҳ дар Владикавказ ройгон ҷарроҳӣ шуда ҳоло ба по хестааст. навори ҳаракати мушкили ӯ ва баъди ҷарроҳиву ба пои хестан дар шабакаи иҷтимоии фейсбук расонаӣ шуд. дар навор гуфта мешавад, ки мавлудаи 13-соларо намояндагони яке аз бунёдҳои хайрия ба назди ҷарроҳ Казбек Кудзаев фиристоданд. дар ҳол аз ҷониби ин ҷарроҳ хостори ройгон ҷарроҳӣ кардани духтарча шудааст. хароҷоти парвози ин хонаводаро ба Владикавказ як табиби Тоҷикистон пардохт кардааст, аммо аз ӯ ном гирифта нашудааст. мавлуда ва падару модараш тақрибан як ҳафта пеш рӯзи 13 январ ба Осетия парвоз карданд, ки аллакай духтарашон ҷарроҳӣ шуда буд. ба гуфтаи Казбек Кудзаев ҷарроҳат хеле душвор ва беш аз 4 соат давом кард. баъд аз 3 рӯзи ҷарроҳӣ духтар ба пои рост шудааст. то ҳол дард мекунад, аммо бояд гузарад. мавлуда бояд барқарорсозӣ шавад. вай ҳадди ақал як моҳи дигар дар Владикавказ мемонад, то он даме ки дастгоҳҳои Илизаров хуриҷ карда шаванд, мегӯяд табиб. айни замон волидайни мавлуда дар Владикавказ ҳуҷраеро иҷора гирифтанд. ба гуфтаи ҷарроҳ Казбек Кудзаев дар оянда духтарак бидуни кӯмак роҳ гашта метавонад.